İlk növbəyə dəvət olunur. 90 kilogram ikinci mərhələ Arzukidə Komronso. Ҳамин тавр дӯстони азиз, паҳлавони мо Комроншоҳи Устопириён бо ҳарифаш Фатиҳ Мурад, паҳлавони мизбон барои татаим мебарад дар марҳилаи дуввум. дар ҳол сабқадро шурӯъ мекунад ва дасту гиребони Комроншоҳро медорад ҳарифаш Фатиҳ Мурод ва дар ҳол довари марказ сабқадро боз медорад ва барои аз майдони марказӣ берун шудан шидои нахуст ба Комроншоҳ дода мешавад ва ҳарифи Фатиҳ Мурод ҳам ба ҳуҷум мегузарад ва бори дигар мехоҳад Комроншоҳро аз майдони марказӣ берун созад ва Фатиҳ Мурод бошад худро ба замин мепартояд. Бори дигар Комроншоҳ бо як чусту чолокии худ гӯштин мегирад ва гиребони ҳарифро доштааст, вале бо ин усулҳои худ паҳлавони озарӣ наметавонад паҳлавони моро зери чанголи худ гирад. Комроншоҳ мехоҳад дар замин кор кунад ва паҳлавони озарӣ танҳо худро дифоъ мекунад. сабқадро боз медорад овари марказ ва ҳарду паҳлавон аз ҷой бармехезанд. бори дигар Комроншоҳ гиребони ҳарифро медорад ва ҳарду бо як суръати тез гӯштин мегиранд ва бори дигар камари ҳарифро медорад Комроншоҳ ва ба паҳлавони озарӣ Фатиҳ Мурод қуввааш басандагӣ намекунад барои партофт кардан барои паҳлавони мо ва ҳамин тавр шидои нахустро нишон медиҳанд ба паҳлавони мо барои камфаъолӣ, вале бори дигар ва як партофтро хост ба анҷом расонад Комроншоҳ. бори дигар гиребони ҳарифро доштааст ва ҳарифаш Фатиҳ Мурад ҳам гӯштин мегирад ва шидои дуюм низ ба паҳлавони мо дода мешавад барои гӯштин нагирифтан ва худро хеле фаъол нишон медиҳад Фатиҳ Мурод, ин паҳлавони мизбон. ҳарду паҳлавонон дар марҳилаи аввал озод буданд ва дар марҳилаи дуввум сабқадро идома медиҳанд. бори дигар Комроншоҳ гиребони ҳарифро медорад ва Фатиҳ Мурод мехоҳад Комроншоҳро аз ва як усуле ки Комроншоҳ хеле дар сатҳи олӣ учиматаро ба анҷом мерасонад, учиматаро худ истифода барад, вале ҳарифаш Фатиҳ Мурод паҳлавони озарӣ ба ин имкон намедиҳад. довари марказ ба мураббии Фатиҳ Мурод амри хомӯш буданро медиҳад. бори дигар Комроншоҳ гашта ё баргашта дар иҷрои усул аст. Фатиҳ Мурод паҳлавони озарӣ ва шидои нахустро барои аз майдони марказӣ берун шудан ба Фатиҳ Мурод медиҳад довари марказ ва сонияҳои охири вақти асосӣ пушти сар мешаванд, вале ягон натиҷаеро мо
пайхаст намекунем ва як партофти дигар аз ҷониби Фатиев Мурод, вале ҳеҷ шабоҳате надошт барои имтиёз ба даст овардан. Kategoride 100 kilogram seviyesinde Arzu Selim Kotsoyev, Azerbaycan. Rakibi ин паҳлавони 23 солаи озарӣ бори дигар як партофте ки вазари ба огузорӣ карда мешавад аз ҷониби довари марказ ва Комроншоҳ. Фатиев Мурод бори дигар мехоҳад дар замин кор кунад, вале 3 сонияи дигар боқӣ мондааст. 3 сонияи дигар фикр мекунам дигар нақше намебозад. ҳамин тавр дӯстони азиз, Фатиев Мурод паҳлавони озарӣ бо имтиёзи як вазари паҳлавони моро Комроншоҳи Устопиринро шикаст дод ва аз марҳилаи дуввум ба марҳилаи дигар рохат гирифт ва паҳлавони мо аз идомаи рақобатҳои Гранд Слами Бакуи Озарбойҷон маҳрум гардид.